храпови пошу майбе мешани аз хӯракӣ. айдияи файзбург байрақ партофтааст. айдияи файзбург аст. чун гиҷо рафт намеояд дар инҷа камерат кунем. اوه این قریب بزن ابون برن. ака ҳоким ина ҳоким човандоза бин бародари ҳокимаи Россия ҳоким човандоза бин. ичӯам хел дафъам хел партофт якҷо партофт шикорш кард. ишамай файзбург